رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали ма. рӯзтон ба хайру шодӣ бошад дӯстони азиз. дар ин моҳи муборак тайёрӣ ба ифтора дӯстони азиз. камтар пирашки тайёр кардистам. пирашки бо оби ширгарм, 400 грамм оби ширгарма, ним чини оби ширгарм, дрож, 1 қошиқ шакар, 1 қошиқча намак, 2 қошиқ равған, равғани растанӣ, ами растительни масла, 2 қошиқ, баъд 2 қошиқи дигаша охирда. орда наглаз мебинем тамошобинони азиз. чанд қай ки ҳами золаму ним хеле систак боша, баъд 2 қошиқи дигаша ҳамроҳ мекунем. ҳами хеле як ҳамроҳ ки кардем ҳама ҷоша аралаш мекунем. баъд мемонем як тараф то расиданша. картошкаро ам хереза кардам, оби хунукда, оби хунуки рехтам, боз мемонам меҷӯша то пухтанша. камтар намакам ҳамроҳ кардам. тайёр шуд иҷода пюремон. сразу гармогарм обша рехтам, ба вилка майдаш кардам, пюре кардам. иҷода якта пиёзи майдара, якта пиёзи среднира жарид кардам. камтар сирхак тофтестай да иҷа ранги сухтагӣ бори, ягон ҷош сухтагӣ нестай дӯстони азиз. ҳами хел светиш да телефон ярки тёмни тофтестай, лекин золотисти хушрӯ омадагиай. ҳами пиёзоро ҳам хел жарини кардем. баъд камтар мурчу, камтар намак ҳамроҳ карда мемонемша. пешаки тайёр кардам фарша, ҳами начинкаша. иҷода расидак хамири пирашки ба золо тақсимш мекунем. мемонем камтар рӯ бигира. ҳами чӣ қадр дам партофтем, рӯ гирифт, бо баъди печондан бо рӯ гирифт, ба жарид мекунем. ҳам хе объёмни хушрӯи мулоими хали диладори ғавз намебиёяд. ҳам хе ҳозир нишонтон метиҳам чӣ хе аҷоиб пирашки ба мазза мешавад. як рӯз пешаи ҳами рамазон, якум рӯзи рамазона, як рӯз пешаш самбуса карда будам, лекин навор накардам, фаромӯш кардам. ҳам хе сарусима самбусаво бо як хӯроки лапша палов карда будам. ду чизи сахта, як бегаҳ буд пешаи рамазон, хаҷлутко бақувваттар буд. ако ҳозир гуфтам ҳам хӯроки сабукак кунам, галупси карданем, галупси капуста қатӣ, обдораки хали сабукак қатӣ пирашки, бо камтар зверабой тайёр мекунам барои ҳами пирашки. аҷоиб пирашкиҳои воздушни хрустяши ба мазза мебиёяд. ҳами хемуллои ма кабине хамирша, бояд сахти баъд нашурем, дастам намечаспа, ба равған тунук мекунем. ҳама ҷоро ҳами болои коврика равған кардагием. бисёр одамо савол метиҳанд размери ҳами коврика 66 сантиметр ба 63 сантиметр ҳами коврик. размери коврикмон на он қадар майдаҳай, калони хушрӯвай. баъд як дӯсти азиз чанд бор дар бораи чӣ пурсиден, насадкоҳои ҳами гулмонӣ наборша пурсиден, коробкаша. ман рости гап коробка надорам, хали насадкои гулмонӣ ма коробкада нестай. ман донаакӣ мехарам. донаакӣ 15 сомон, 10 сомон, чанд намучай размери калону майда дора. ман мехарам ҳами дона дона. ҳар боре ки кондитерский магазин рафтам, кадом размери кадом намудиш ки манда маъқул боша, ман гирифтан мегирам. ҳастай набор коробкада 20 дона дора. лекин ман ягон бор хеле нагирифтам. ман иншоалло ягон ҷода бинем набора барои шумо сёмка мекунам, мепартам ки як подписчикаи беҳад хоҳиш кардагӣ буден. ман як бор нишон додам насадкора. тамошобинони азиз, ман мондам ҳами хел истод, камтар бо рӯ гирифт. баъди печондан ҳамаша мепечонам, мемонам. я 5-10 минути дига меиста рӯ мегира. баъд равғанам мемонам гарм мешавад. равған ки гарм шуд, як такта андохта анами хел мегирем. бинен чӣ хел воздушни хушро. умуман дарунаш хеле хамири ғавс омадагӣ нест, вале ма шикаста нишон метиҳам. ба тамошо кунед чӣ хел ҳами хел
тыныкакай ковокай. Дӯстони азиз, иҷода тайёр кардистам галупси бо капустаи свежияй камтар дар даруни об мондам. Об меҷӯша, хеле мулоимтарак меша, осон меша хеле печонданаш, ки капуст всё равно сахтарай. Иҷода тайёр кардистам гӯшта майда реза кардам, якта пиёзи среднира майда реза кардам, баъд ним пиёла зиёдтарак бринҷи майдара шуштума андохтам. Иҷода намак мекунам, мурч мекунам, зира, приправора чӣ хеле ки бо маъқул боша, ман мурчу зираву намак меандозам. баъд аралаш карда як тарафта мемонам то тайёр кардани шӯрбоша. Шӯрбоша ки тайёр кунам, барое ки ман сочни обдоракша мекунам. Ман ин намуд галупси бо капустара мекардам, ранги соус бори обша камтар мекардам. Барое ки рамазонай ман камтар обдор мекунам ки вазбин нашава якмрӯзай. дӯстони азиз, анамиҷа гӯшта жарид кардам, зир бондам, баъд пиёза андохтам, камтар тафт додам, баъд сабзиву картошкара як момента ҳардуша меандозам. Намак, камтар намак андохтам. хай намак бо таби дилай. Намака дар ҳами жаридаш меандозам. хушрӯ хали намак мехӯра картошкаво ҳами зирбак. Томат меандозам, томатои ҳами магазинияй. дӯстони азиз, хай кадоме ки бо помидору болгарские дошта боша андозем, бо беҳад ҳами зирбака бо лаззат мекуна. ҳами чизе ки доштам ман ҳамира андохтам, камтар зира андохтам. баъд зирбакша тайёр кардистам. зирбаки камтар хушрӯ сирх шуд, об меандозем. ина дӯстони азиз, обшам андохтам. ҳозир об андохтам, оби хунук ман меандозам. ҳамаи ҳами хӯрокое ки об дорай, оби хунук меандозам, ки оби хунук бояд таъми худша дора. баъд меҷӯша, дигар мешава маззаш. обшам мемонем, ами обш аллакай ҷӯшидана сар кард. тамошобинони азиз, тайёр мекунем анаку галупсиёша. капустора бинем мулоимаки хушр шуд, печонданаш удоб намешава. ҳанам хел якта печонда мемонем. шӯрбош ҷӯшидестай, обуш ҷӯшидестай, як баланд меҷӯша, баъд паст мемонамша ҷӯшидан мегира. маззаи ҳамо сабзиву картошкаву зирбак буромадан мегира, камтар болаззат шудан мегира. баъд меандозем ҳами галупсиёмона. галупсиё тайёр кардагира. галупсиёра баланди баъд намемонем. баъд вақте ки як бор баланд мекунем, ҳамаша ки меандозем, баъд паст мемонем, паста ҷӯшидан мегира. иҷода чандташ ки майда мондагӣ буд, ма баришта печондум, ки даруни об буда тит нашава, кушода мешаванд. баъдам хали нашава, кадомеш ки сахта ки хушрӯ буд напечондумаш ришта. ина вақте ки ҷӯшидеста буд, бо пастиш кардама андохтам. баъд ҷӯшидан мегира, бо баланд мекунам, як ҷӯшиданда омад, баъд паст карда кришкаша мепӯшонам. ҷӯшидан мегира, бо як намо ҷӯшидан мегира, ки штобе ки баланд набоша, титу пит нашава ҳами галупсиёмон. намехе дӯстони азиз, беҳад хӯроки болаззата. як идея мешава барои рӯзадоро, барои ифтор да тайёр кардан. ман кӯшиш мекунам, ки ҳамин хел наворои барои ифтор барои шумо тайёр кунам. шуморам ҳамин хел тайёр кунен, фикр карда наместен ки чӣ кунам барои ҳамин ифтор. иҷода камтарак зверабои домашний тайёр дорам бо томат барои ҳамин пирашки. ҳамин нимчини обда як қошуқ пур вай андохтам, томат андохтам. ҳай бохтам. вақте ки ҳамин аралаш кунида мебинем, мурч андохтам, намак андохтам. мековенам хали тынка ки бадам набоша. баъд дута зубчики чеснока майда реза мекунам. агар хали чеснока хали апаратак аст ку ё тёрка дошта бошем, ба тёрка кунем, фарқ надора. хали чеснок бояд низамедни боша дарунашда, сокшамбурӯя мешава. баъд камтар гашничи, камтарак укроп, ду барг укропу ду барг гашнича майда реза кардам. беҳад
соуси зерабои аҷоиб бамазза барои пирашкӣ мешавад. Хеле дар столовиё мефурӯхтанд пешвақт, ҳами хеле омадагӣ. Ман ҳами хеле нағз мебинам барои пирашкӣ. Тайёр карда мондам. Ана ҳози хӯрокам тайёр шудагӣ. ҳози мебардорам. дӯстони азиз, моҳи шарифи Рамазон ҳаматонда муборак бошад. дӯстони азиз, дар ин моҳи пурбаракат мехоҳем ки ҳами хел бо файзу баракат дора ин моҳ ҳами хел хӯрокҳои бо лаззат тайёр кунем. кӯшиш мекунам ки ҳами хел чизои тайёр кардаги ма барои шумо нишон диҳам. Аллакай шом шуд дӯстони азиз. Ман шома хондам, омадам. Инамиҷа ҳама чиза тайёр кардам. ҳоли дастархонда ак мемонам. ҳамин кухнядай дастархонмон дӯстони азиз, ҳай болои столай ҳамаша ки тайёр кунам, баъд мемонам, мешинем. ҳамиҷа кӯдакомам рӯза гирифтагиянд, ҳам бачаам, ҳам духтарам ҳардуш рӯза доранд. Инамиҷа имсол ака бачаам усолам рӯза гирифта буд, имсол бо бисёртар шудем. Дута фарзандам рӯзадорай. Иҷода пирашкира гирифтам. Бинед дӯстони азиз, шикастам. Умуман дарунаш хамиршам хе тунука ки колво ки омадагия ки умуман хеле қинхир нестай даи ифтор. жилудкои холида хе қинхир нестай. Бо хай хӯроки сабукакам тайёр кардагиям. нишонтиям барои шумо гуфтам. Ина мехе дастархони хок соронаи мо дар моҳи шарифи Рамазон. ина хӯрокам ки мебардорам. анами хӯроки бо лаззати обдорак тайёр шуд хӯрокмонам дӯстони азиз. ба кадоме ки ифтор кардистай ба шумо иштиёи таом, кадоме ки вақти ифторшон нестай, барои шумо як идея мешавад. ана бо рецептош шумоам тайёр кунем. раҳмати калон барои дастгиритон дӯстони азиз. худованд ҳамеша нигаҳбонтон бошад. дар ин моҳи пурфайзу пурбаракат дар паноҳи Аллоҳ бошед.